салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. Ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. ин амали шумо мода мотиватсия метавад ки боз ҳам беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон кунем. дӯстони азиз, фасли баҳор омада истодааст. Бисёр мехоҳед футболкаҳо, обув ва спортивкаҳои зебо бо сифати аъло ва истеҳсоли Туркия дошта бошед. пас дӯстони азиз, ман интернет-магазини худро кушодам ки ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон дастафка дорем. молҳои моро метавонед дар Instagram Шермардон шоп тамошо кунед ва либоси интихоб кардаатонро дар муддати кӯтоҳ равон мекунем. инчунин барои заказ кардан дар номери ватсапи рӯи экран буда нависед. бисёр овозахо буд ки Тони мухорибаи навбатияшро бо Чендлер хоҳад гузаронид, аммо ин тавр нест. имрӯз маълум шуд ки Фергюсон бо кӣ меҷангад. фикр мекнм ки ягонати шумо ин ҷангро дидан ҳам намехостед. хулас, ҳарифи навбатӣ Тони Бенил Дариуш хоҳад шуд ки дар ҷои нуҳуми вазни сабук қарор дорад. ин бошад спискаи боиҳое ки ӯ охири вақт ҷангидааст. лек ман фикр мекунам ки агар Тони бо Ислом Махачев муҳориба мекард ҷолибтар буд. воқеан ин маълумотро манбаъҳои боэътимод доданд. аз ин рӯ ин набард дар ояндаи наздик расман эълон хоҳад шуд. шумо дар бораи ин муҳориба чӣ фикр доред? ҳатман дар комментария нависед ва мо давом медиҳем. варзишгари рус ҷанговари UFC дар вазни сабук Ислом Махачев дар инстаграми худ расмеро бо яке аз тренерони машҳури ҷаҳон, падари чемпиони UFC Хабиб Нурмагомедов, Абдулманап Нурмагомедов гузошт. ёдовар мешавем ки ӯ моҳи июли соли гузашта аз олам даргузаштааст. бояд қайд кард ки Абдулманап ғайр аз писари худ Хабиб Нурмагомедов ба дигар варзишгарони доғистонӣ таълими варзишӣ медод ки яке аз онҳо Ислом Махачев мебошад. бубинед Ислом чӣ навиштааст: ту аз ман умеди калон доштӣ, кӯшиш мекунам ки ноумед накунам, навиштааст Ислом дар инстаграми худ. ёдовар мешавем ки ҳафтаи гузашта Ислом Махачев дар мусобиқаи UFC 259 рақиби худ Дрю Доберро дастрошна мағлуб кард. ин аввалин баромади ӯ баъди моҳи сентябри соли 2019 мебошад. ин буд видеои имрӯзаи мо. дар видео ҳатман лайк монед ва то пагоҳ хайр хуш мекунем.